Ассалому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб, подписчикои канали Сауду ТВ. Числа 28 сентябри соли 2025 сол як хонаи бениҳоят арзон ёфтем дар маҳаллаи Фирдавсӣ, шаҳри Кӯлоб қарор дорад. Бача азиз, видеора хушрӯ када, мулоим када ба тамоми нозукиёш мефаҳмонам. хушрӯ тамошо кунед. ҳоҷат ба одамое ки мисол харидор нестен, ку мисол серьёз нестен, омадан мебинен мерен, хел нашава. Фақат одамои серьёзни баъд омада хонара ай пеш бинен. То ҳадди имкон ҳаракат мекунам хушрӯ када фаҳмонамтон бифаҳмед хона ки ҷодаи чӣ хелай кадом ҳолат қарор дорад. Иҷа ҳавлии мо бача азиз. Обши масоати 19 сотих замин дора. Рафти видеода масоата обши нишон метам айкҷо то киҷо границае. Дарвозаи мо бача азиз. Ина дарвозаи мисол барои роҳ, барои мошин, барои рафтан ба дохили шаҳр. Ина нигоҳ кунед. Мошини прямо мерава, тарафи даст чап ё ки рост мерен, трассаи калон мешава. Анаи дарвозаи мо бача азиз. Ина дарвоза. Дидесен? Инами ҳолат. Бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. Дохил ба ҳавлӣ мешем. Анамиҷа дӯстон ҳавлии мо ҳай, ҳавлии мо. Иҷа граница ай ҳамиҷа сар мешава. Тамошо кунед бачаҳо. Дарахта дидесен? Ҳаму дарахт ута прямо мерава. Обши дохил ба ҳами ҳавлӣ мешава. Шумо да одамое ки мисол мехарен, агар хоҳен ки ҳами ҳавлиро калони фасони хушрӯ кунен, мехлапат хати меканен, тариқи камазон мегирен, ҳамиҷаро паст мекунен, далчи ранги ҳамиҷа ҳавори хушрӯ мешава. Бо ҳами қадар дига дар ӯ тарафай бачаҳо, немиқа ҳавлӣ. Ӯ ҷае ки мебинен хонаи имрӯзаи мо. И тараф ҳамсоя маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ. дохили хонара далчи тамошо бикунем бача азиз. Хоб бардори азиз, аю тараф омадем. Нигоҳ кунед масоати ҳавлира. Инами қадар 19 сотих замин иҷа граница мешавад. Инами хонаи назди ҳавлигии мо дӯстон. Шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Фирдавсӣ. Ҳамун баландие ки мебинен то ҳанаму дарахта дӯстони азиз. Ҳами границаи ҳами ҳавлӣ мешава. Агар хоҳем ки ҳами ҳавлиро кушодтар кунен, ягон мехлапати камаз хати мегирен, ҳамҷара паст мекунен, мешава бо майдони калон барои одамое ки мисол ҳамҷа хоҳиши зиндагӣ кардан доранд. Ина дӯстони азиз, ин ҳами ҳолат. Дар иҷа ду хона калидор, хоб баня, ҳей дар иҷа бача азиз ҳоҷатхона, бари хонада ҳастай тандурхона, чакдон барои нонпазӣ. Нишонтон метем. Чойлобчаи майдаҳак. Лайко қати поддержка кунен. Нархи зур ки арзонакай. Бигирениш. Кадомитон успет карден. Ами Сауду ТВ барои шумо навор мекунам бачаҳо азиз. Ина иҷада тандури мо. ҷои нонпазӣ болош маҳкам. иҷа проблемаи главни ами баландира ба мехлапат ба камазон мегиренда як тараф мекунен, мешава ҳавлӣ. ҳозираш дар масоати калон ай ба ҳар ҳол бо кушодтарак мешава дӯстони азиз. Ана иҷа ду хона гуфтем, калидор, баня, кухни. Достони иҷа нигоҳ кунем. Бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. Инам иҷа хонаи яки мо. иҷа калидорча. Калидорча. Ана иҷа хонаи якум. ин хона бача азиз 6.5 ба 3 ҳай. Хона падабои тайёрай. Потолокаш хай камтарак. Фитесам ку хонара чанд қа пеш сохтагиан. Навастройка нестай. 6.5 ба 3. Тирезара ҳуй мекунем прямо берун. Инами ҳолат. хоб дар иҷа бо як хонаи гастай одамо иҷа озипака штагиан ғамшон наметем бачаҳо. Хулоса ду хонаи мо. Инами ҳолат. Иҷада дорем боз баня ва кухни бачаҳо азиз. хоб қисмати аслии кор масъалаи нархи хона дӯстони азиз. 150,000 сум нархаш. Муомилаи соз дора. Алиши вариант, кредит вариант пешниҳод накунед бачаҳо.
фақат суми нақд 150,000 сум, 19 сотих замин, маҳаллаи Фирдавсӣ, шаҳри Кӯлоб. ин территория ободаи проста ки ҳамин хона дӯстони азиз камтарак ремонт талаб ба ҳамин хотир арзонаш кардан соҳибмулк да сум дар кор савдош мекунад. рақамҳои ватсапи соҳибхона рӯи экран мебарояд бачаи азиз. Оиди хона боз маълумоти бештарша бигирен. Фақат одамои серьёзи занг занед. чӣ хеле ки ман шумо да фаҳмондам, нишон додам, хонара хушрӯ карда абзортон кардам, ин ҳамин ҳолат 150,000 сум. баъдан ягон хона, замин, квартираи фурӯшӣ бошад, дар ватсапи ман барои реклама муроҷиат бикунен. омада ранги ҳамин хона бори видео мекунем. фақат дар ҳамин территорияи Кӯлобем нафаре ки видеоро тамошо мекунен, хонаҳои фурӯш дорен, метавонен муроҷиат бикунен, реклама карда фурӯшта мегузорем. лайкҳоро монен, подписатсия кунен. имрӯз 28 сентябри соли 2025 Саудо ТВ бо шумо буд. Зиндаву сарбаланд бошед бачаи азиз.